ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ин навори имза мо якчанд намуди хонаҳои нав квартираҳо, заминҳо қабул кардем ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, мошин, хона, квартира, техника, компания бошед, агар метавонед дар WhatsApp экранда суратоша ҳамроҳи маълумотош роӣ кунед, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Ирӯз 27 июли соли 2024 1120 сомон 50 дирҳам дар банки схата ба канали Саудо ТВ хушомадед. Имза навор астед. Хулас бачако 19 дона хона баҳри шумо пешниҳод кардем. Бо диққат тамошо кунед. Ҳамин навори мо 800 дона лайк бигира. Мақсад мо ваъда метем ки ҳар як навор 25 20 23 минут навор мекунем хонаҳои арзон. Мақсад 18-19 та хона навор мекунем, агар ба шарте ки 800 та лайк бигира бачаҳо азиз. хонаҳо аз Душанбе ҳастанд, аз Кулуб, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтар, тарафҳои ноҳияи Вахш, Левакан, Сарбанди Пешина ҳастанд, аз ноҳияи Вусе, Данғара, Рӯдакӣ, Ҳисору, Ваҳдат, хулас аз тамоми ҷо ҳастанд. Аз Хуҷанд ҳам дорем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навори мо дар лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. ана ки навора дӯстон сар мегирем, тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстон ба якмора мошин ҳаракат ба самти Тоҷикистон мекунад. хулас ҳаракат кунед, успед карда бортон роӣ кунед, сохт саломат худо хоҳад мерасад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин аппарати фурӯшии чалоб. аппарати чалоб ҳастае ки дуғ мегем бачаҳо азиз, дар шаҳри Душанбе 4000 сомонӣ як моҳшин мега истифода бурдемаш. Мақсад навай дар Душанбе қарор дорад. рақамҳои дастӣ ёки дита WhatsApp, якташ Русия прямои занг занед, ёки Тоҷикистон 016 WhatsApp, ёки рақамҳои Вавилон 88 WhatsApp дастия занг занед бачаҳо азиз. 4000 муомила дорад. бо ҳамин ака бо аппарати газбада дорад. газбадаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ишам 9500 сум мега, бочкаш 90 литр мебара, як заправка мегирем. мақсад савдо айёри миллион мешавад. азиз, хоб свет набошам, кор мекунам. ишам рақамҳои дастӣ 988 занг занед, ёки WhatsApp 016 WhatsApp, ёки прямои рақамҳои Русия ҳамон WhatsApp дорад. дӯстон аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед, бо арзон мешавад. срочна акада сум дарко ба ҳам хотир ҳардаша савдо мекунад. ин ҳамин аппарато хулас бояд фурӯхта шавад. дӯстони азиз, яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада хона дар кора як ё ду хонага боша мега тарафҳои Гипразем, повороти Ленинград, пеши коллеҷи Қарабуло ки управлени гаи боша мега. мақсад мехарам то 165-170 000 сомона мегирем мега. дӯстон касоне ки ҳамин тарафҳо хона дорен, квартираҳо дорен, яъне ки ҳамин акада рақамҳои WhatsApp да хоб 0067 да занг занен, ёки WhatsApp ҳам кор мекуна. ина марамат хеле шанс камай ҳамин инсоният мақсад мегирад. дӯстони азиз, муроҷиат кунед, хонаҳотона мехар бачаҳо азиз. фақат занг задан масъалят ка фурӯшем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки нарша 280 000 сомонӣ меган. дар шаҳри Бохтар, кӯчаи кайҳонавардонда қарор дорад. дукомнатага 60 метри квадратӣ бачаҳо азиз. ҳамиқа ки соколни этаже бачаҳо азиз. рақамҳои 944 WhatsApp аз номи канали Саудо ТВ. аслан дом дӯстони азиз 7 этажа нав, мақсад доми навай, об свет дорад, документор 100%. мактаб Садиқ бозор назди ҳамин квартирада қарор дорад. боз муомила дорад. ҳозираша 280 000 меган, бо савдо дорад. дукомната квартира дар соколни этаж бачаҳо азиз. ҳамиқа ки соколни этажа маълумоти пурра оиди ҳамин квартира бачаҳо. рақамҳои WhatsApp ахириш 377 занг бизанед, маслиҳат карда бигиред.
лайкора ҳатман базанед, дар канали мо подписатсия кунед, навор беҳад розай далши тамошо кардан гиред. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Кангурд меган, дуконлата масоати 7 130 000 сомонӣ. абача 130 000 да хеле хона намеёви шеринар. ина рақамҳои дастӣ 294 ёки дастӣ 817 ахираш ёки WhatsApp 024 +7 фатиҳай занг бизанен, маслиҳат карда бигиренша. срочно акада сум дар курай. масъалаи об свет камбуд надора. хонаҳо 6x3 ҳаст. як веранти 10 метра бо подвали 6 метра, дегдонхона, анҷомхона, баня, оғул ҳастай. об свет ҳам ҳастай. мактаби коллеҷи Банлисаву масҷиди Садиқи дигаро 300 метр разницаи раҳат дора бачаҳои азиз. 130 000 сомонӣ. фикр мекунам вақте ки навора дар ютуб партофтем, ҳамин иншоаллоҳ ягон соатда савдо мешава. касе ки аввал дид бурд кард бигиренша бачаҳои азиз. фақат аз номи канали Савдо ТВ занг бизанед. ина ҳамин ҳолат ремонтҳои хона бад нестай. ҳолати миёна фурӯхта мешавад. як си бо муомила дорад. алиш мешавад намешавад нагуфтан. масоати калон дорад. 7 сотих масоат. дукомнатага ремонтҳо бад нестай. дарахтҳои мевадиҳандам дорад. муомила кунем бачаҳо, чахчах карда каси успет кард гирифташ. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко да қарор дорад ки бо нархи 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 4 хона, 2 калидор, 2 этажа. ана ҳамин састиани савдо мешавад. бо муомила дора. 10 сотих масоат, 2 этажа, 350 000 сомонӣ. ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко. бачакҳои Файзобод ҳаминҷа бошен. агар нависен дар комментария мо тамошо кардастем шуморо. барои тамос рақамҳои +7 926 занг бизанем бачаҳо, маслиҳат карда бигирен. маълумоти пурра занг занен. 2 подвали калон дорад. маълумоти пурра хулос бачаҳо занг завиген. 2 этажа мега аз пушти лесенсам раҳ дорад. 4 хона, 2 калидор, мактаб, аптека, магазин, масҷид ҳама ҳастай. об надорад. наздикишта ҳастай. ака мақсад ҳамин наздикӣ ки боша хитом мегирен, кашта дохили хонанда миёрем бачаҳои азиз. якум этаж як хона 8x5 ҳамаш ремонт карда, гипсакардон кардагӣ, абоиш накарда. ҳозир калидор, 2 подвал, яъне ки 2 этаж. маълумоти пурра бачаҳо, ҳамин рақамҳои WhatsApp 60 66 занг бизанен. 350 000 сомонӣ. ремонтҳои хона бачаҳо просто зури вадайда. каси мегира, ина марамат успет карда бигиренша. 2 этажа 350 000 сомонӣ. навор маъқул боша лайкора бизанед, дар комментария нависен ки Савдо ТВ ба пеш. бовар кунед баъри шумо лубои химият ки ҳастем. ҳамирӯза навор 19 дона хона ба хотири шумо навор кардем. агар дастгирӣ адушӣ шава, ҳамин навор 800 дона лайк бигира бачаҳои азиз. бо иншоалло наворои беҳтарин, хонаҳои арзон 15, 16, 17 дона ҳар як навор арзонаша пешон мекунем. дастгирӣ аз шумо, пешравӣ аз он бачаҳои азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. участкаи фурӯшӣ ҳастае ки 6 сотих замин дорад. дар шаҳри Ваҳдат, сехе, хоб Симиганҷ мега ҳамин тарафо. хулас маълумот пурра нагирифтем. пеши идораҳои Бакарон, документош 100%. хоб ба номи худмай мега ҳамин холашка. хулас 65 000 сомонӣ. об дорад. муомила ҳам дора. WhatsApp шо 01 29 занг бизанен. гирдвана бачаҳо ҳама мардум зиндагӣ доранд. ҳама гирдвана одамо зиндагӣ кардастиянд. 65 000 сом. бачаҳое ки аз Ваҳдат хоҳиш карден, ана ҳамин адрес, ина марамат занг бизанен. ҳамин холада, яъне ки сум дар кур буда, срочно мефурӯшаша. хоҳиш кардан ки касоне ки харидор ҳастанд, ҳамон афрод занг бизананд, яъне ки намехаридагиҳо ҳам ғам натанд. агар имкон боша, ҳамин номерома дар ягон одамои мехара ҳамода роӣ кунанд. бачаҳо ҳамин холашкара агар битонен ба шарти паддержка кунен, беҳтарин мешавад.
мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшида астае, ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 68 метри квадратӣ, маҳаллаи 33 микрорайон, дукомната дар 5-ум этаж қарор дорад. Масҷид, балниса, магазин дар наздикии ҳамин квартира ҳастае бачаҳо. 410 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. 410 000 сом дукомнатага будааст. خب در 5-ум этаж ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, маҳаллаи 33 микрорайонда қарор дорад. ина ҳамин ҳолат ай дӯстон. боз муомила доштааст. рақамҳои 907 01 1177 занг бизанен. маъқул бошад агар ҳамин хонара касоне ки яъне квартирахар ҳастен бигиренша. далши худтон ба хости дили худтон ремонт мекунен, зиндагӣ мекунен дӯстон. ина ҳамин состояние чи савдо карда мешавад. касоне ки лайкҳоро назаден, ҳатман лайкҳои бепала бизанен. ҳамин лайки шумо дастгирӣ аддушӣ барои моро мешавад. шумо мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае, ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, иш 61 метри квадратӣ, маҳаллаи 33 микрорайонда қарор дорад. ҳамишам дукомната инаш дар 8-ум этаж қарор доштааст. мактаб, балнисаву магазин, масҷид дигаро наздик ҳай дӯстон азиз. 365 000 сомон меган, бо муомилаи хубам дорад. ватсап шунда амун 907 занг бизанен. аз номи канали Саудо ТВ бо худохоҳ шумода арзон ҳам мекунанд дӯстон. ва агар шумо низ хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар шумо бурӯши реклама кардан, дар ватсапи мо роӣ кунед, мо рекламаш мекунем. худохоҳад фурӯшта мегзорем. ҳаракат карда ҳамин хонаи шуморо, заминотуна, квартиротуна фурӯхта бутем бачаҳои азиз. фақат аз шумо равон кардан, реклама кардан аз номи Саудо ТВ дӯстон азиз. ина номеро барои реклама кардан, мошинай, заминай, хонай, квартира чизе боша, дар ватсап видеонавор карда ёки суратҳои тоза гирифта роӣ мекунед. худохоҳад рекламаш мекунем. мегзарем ба 8-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки 3 комната, масоҳати 2 сотиха, дар павароти Ленинград, Дайробод гуфтани ҷо, Дайробод 2, пеши мактаби 84 қарор дорад. дар ноҳияи Рудакӣ 210 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, павароти Ленинград, пеши мактаби 84, бозорча, балниса ҳамаш наздикай. транспорту то хонара миёранд. ҳамашон мақсад ҳамаш ҳаст. 100% муомилаи хуб дора бачаҳои азиз. 210 000 сомонӣ бо яъне ки муомила дора. баняву ҳоҷатхона иноам ҳастанд. масоҳаташ 2 сотих, 3 комнатага дӯстон азиз. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки 3 комната, 56 метри квадратӣ, масоҳати 3 сотиха дӯстон азиз. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, нархша 230 000 сомонӣ меган, муомилаи хубам дорад дӯстон азиз. ватсапшон 2474 занг бизанен. яъне ки ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Испечак, маҳаллаи Зафар, масофаи хона ва бозорча мега 1 километр раҳ разница дора. хоб деворҳо аз хишти пухта бардоштагӣ, барқ ҳастай, об ҳастай, то ҳавли асфалт кардагӣ. ҳамаи ҳуҷҷатҳо 100% тайёр, иваз бо автомобил ва квартира дорам. алиша мекунам мақсад. маршруткаҳои 26, 28, 8, 25, 46 ҳами пеши ҳамин хонада дӯстон ҳастай. ина марамад 230 000 сомонӣ, боз муомилаи хубам дорад дӯстон. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки 4 комната, масоҳати 6 сотиха, дар ноҳияи Восе, ҷамоати Абди Авазовда қарор дорад, ки бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумоти пурра ҳамин рақамҳои 25 занг бизанен бачаҳо, маълумоти пурраша бигирен. ремонтҳои хона бад нестай.
масоат 6 сотиха 4 комнатага абои задагӣ ремонтҳои хона фасони хушрӯ калидори калон доранд. муомилаи хубам дӯстон дорад. маълумоти пурраша занг бизанед бачаҳои азиз, занг бизанед, чахчах карда бигирен ша. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 7 сотиха ноҳияи Данғара деҳаи Лолазорда қарор дорад ки бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бачаҳои азиз, ватсапшон 1996 занг бизанед. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Данғара раҳи Гичавак мегаҳам, хеле ҷо хулас, 7 сотих кӯчаи Лолазор рӯпарӯи поликлиника мактаби 81 ами пеши ҳамидаи мақсад. дӯстон азиз, хоб 4 комната обсветам дорад, документош ҳамаш 100% алиши дар шаҳри Душанбе бо квартира алиш мекне меган. маълумоти бештар рақамҳои ватсап да хоб 1996 занг бизанед. ин ҳами ҳолат ҷои обӣ плюс ремонти зур кардаги хонаҳо. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. навора бо диққат то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. ана проект, мана проект. хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 6 сотиха ноҳияи Данғара ҳаму маҳаллаи Хуррам заминда қарор дорад ки бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, 250 000 савдои хуб мекунад. ина ҳамин хона ремонти фасон кардагӣ, ҷои обдор, шланги об ҳастай, агароти калон. маълумоти бештар занг бизанед бачаҳои азиз. дарвозаи фасон, гирди хона ремонти зур, кришаи фасона задагиам бачаҳои азиз. хулас гап ки муомила кунед, маъқул боша бигирен. 250 000 сомонӣ. бачакҳои Данғара ҳами арзанда ба нархш боша, агар нависен дар комментария ки ба нархш арзанда ҳастай. ҷое ки об дорад, зиндагӣ шоҳона ҳастай. дӯстон азиз, мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 комната квартира деэтажа яъне ки дар 2-ум этаж қарор дорад. 50 метри квадратӣ, 1-ум микрорайон дар шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад ки бо нархи 193 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ана ҳамин состоянии далчи касе ки мегира худаш бо ремонт мекуна, шкатуру, шпаклёвкаву дигарша мекуна бачаҳои азиз. яъне ки ҳозираш ҳамин қадар кардагиам. дӯстон азиз, срочна хонаи фурӯшӣ 1-ум микрорайон, 1 комната, 2-ум этажда, 50 метри квадратӣ, ремонти яъне ки доми навай бо далчи касе ки мегира худаш ремонт мекуна. дӯстон азиз, договор кунен 193 бо савдои хубам дорам. алиш мешава намешава нагуфтан. хоб мактаб Садиқ дар ами пеши ами квартира қарор дорад бачаҳои азиз. мегзарем ба 14-умин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 комната квартира дар 6-ум этаж, 45 метри квадратӣ дар 13-ум микрорайон қарор дорад. ана ҳамин квартира ҳам бояд чи дарҳол савдо карда шавад. дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 215 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. хоб магазин, мактаб, Садиқ ва дигаро дар наздики ҳамин квартира бачаҳои азиз қарор дорад. маълумоти пурраш занг занед. мега аслан ҳамин дом неэтажай, хона дар 6-ум этаж қарор дорад. муомилаи хуб дорад. 215 000 бо савдо мешавад. лифтам дора, лифт кор мекунад, документҳо 100%. муомилаи хуб дора. хулас бачаҳо худотон бо занговат кард, чахчах карда маъқул боша бигиренша. аз мо реклама, аз шумо дастгирӣ бачаҳо фуромӯш накунед. мегзарем ба 15-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 2 сотиха дар шаҳри Душанбе дар ҳамун тарафҳои Гиҳпразем қарор дорад. ана ҳамин ҳавлӣ бояд чи дарҳол савдо карда шавад бо нархи 680 000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дӯстон дора. 680 бо савдо дора. рақамҳои хоб 928 занг занед.
савдо мешавад дом, яъне ки ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони ноҳияи Сино, ҳамин тарафҳои Гипразинда қарор дорад. муомилаи хуб мешавад. хуб бозору садик, мактаб, дигаро наздикиш ҳастанд. 4 комната падвал дорад, кухни иношам ҳастанд. ремонтҳои хона бад нестанд. тамоми шароитҳоро хулас доранд. мебел ва дигаро хулас ҳаст. бача азиз, худатон бо зангават ка чахчах када бигиренша маъқул боша. ина акада занг бизанед бигиренсон азиз. мегзарем ба 16-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 7 комната масоати 3 сотиха дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, 755,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳавлии фурӯшӣ, яъне ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дастай. мегам мошин намедуроя, яъне ки камтари хеле проекти безеб омага, хулас мошин намедуроя. 7 дар хона кардагӣ, 3 ҳамом дорад. кӯчаи Заҳматобода қарор дорад. мега аз пеши бозор то пеши хона 600 метр мақсад раҳ разница дорад. сари раҳ дар хона қарор дорад. 200 метр ҳамин раҳ ҳамин хона разница дорад бачаҳо азиз. болои бозори Меҳргон дар қарор дорад. садик, поликлиника, мактаб ҳамаш наздики ҳамин хонада хулас қарор дорад. 755 та бо савдои хом дорад бачаҳо азиз. муомила кинед маъқул боша бигиренша. мега каси тамақлӯ омада ай пеш бина бо муомила мекунем. мегзарем ба 17-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 8 сотиха ноҳияи Вахш, ҳаёти Навда қарор дорад. 250,000 сомонида фурӯхта мешавад. ана ҳамин хона ҳавлии калон, чойлоби ангур задагӣ, хулас ҷои обӣ бачаҳо азиз. агароти калон, 8 сотих масоат, 4 комната, гирди хона забор, проекти фасон кардаган. хулас бачаҳо азиз, муомила кинен маъқул боша бигирен. аз номи канали Саудо ТВ занг зарен, худо худ бо шумода арзон ҳам мекунанд. ҳавли стяжка, бочкаи обам дар оҷа ҳастае, бо худаш об шланг қатимия, караоти фасон. фикр мекунам хона ҳамиқа мешавад. ноҳияи Бахш, ҳамин тарафҳои ҳаёти Навда, 250,000 бо муомила мешавад. алиш мешава намешава, хуб худотон бо вариантора пешниҳод ки яке алишам боша, мақсад пешниҳод кинем маъқул боша, алишам мекунам бачаҳо азиз. рақамҳои 1776 ватсап шуда зангзан масъалатка бигиреша. мегзарем ба 18-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 5 комната масоати 17 сотиха шаҳри Леваканд, хуб сарбанди пешниҳода қарор дорад. бухтар, Қурғонтепа, 380,000 сомонӣ. ассалому алайкум, мардуме ки хона мехоҳанд аз ҳамон тарафҳои Леваканд сарбанди пешниҳо мега хонаро мефурӯшем срочна. 5 дар хона масоати калон, 17 сотих, як оғили деэтажа дорад. тандурхона, кухни, ҳамоми дарона ва беруна дорад. дарохтоби мадиҳанда дорад. занг занем муомила мекунем мегӯянд. срочна фурӯхта мешавад. 380,000 сомонӣ бо савдо мешавад. маълумоти бештар тариқи телефон рақамҳои 0181 ёки 986 хати занг зада бачаҳои азиз маслиҳат кинед маъқул боша бигирен. 380,000 сомонӣ, 17 сотих масоат, 5 комната, ҷои обӣ, чойлоби фасон, ангуро мақсад мевадиҳанда муомила мешавад бачаҳо занг занем. мегзарем ба 19-ам хонаи фурӯшӣ. бовар кинед 19 хонаам навор кан осон нест бачаҳо азиз. хайхто медонед. 3 комната масоати 3 сотиха шаҳри Ваҳда, ҷамоати Нуъмонда қарор дорад ки бо нархи 130,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои 4977 занг занед. ҳавли иборат аз 3 сотих шаҳри Ваҳдат, болои молбозори ҷамоати Нуъмонда қарор дорад. нуъмони розиқ, харидори конкрет мебоша, бо савдо ҳам мекунем мегам бачаҳо азиз. ина худотон бо занг бизанен, чахчах ка бигиренша. 130,000 сом хеле нарх бачаҳо намеёмен. фақат аз канали Саудо ТВ мо ҳаракат мекунем навор камонем баҳри шумо. рости бачаҳо ба 19 дона хона навори ирӯзаи Саудо ТВ тамом шид. касоне ки навора нагзаронда то охир тамошо кард, хоҳишаи ҳаматон пабратски дар комментария нависем ки мо навора тамошо кардем.
اگر شماره زیادی تماشابینو باشه، اگر نگذرانده همین 19-20 minut ما دلشین نوارو دراز میکنیم. خلاص هر یک نوار 18 19 20 دونه خونه مونیم. های تماشا کنین. برای رکام مراجعه کنیم بچه عزیز. لایک ها را حتما بزنین. فکرها در کامنت نویسین. زنده و سربلند باشین بچه عزیز.